ҳамада салом алейкум бародари азиз, хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза 12 мошини фурӯшӣ дорем. Мошинои хубанд, навора боди хат охира тамошо кунед. Дастгирии моро фаромӯш накунед ва шахсое ки мошини фурӯшӣ ё замин ё хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Ва шахсое ки мехоҳанд аз нархҳои мошинои мехостаашон хабардор шаванд, шумо ҳам бародаро дар зери видео дар комментария нависед ва мо бошад дар навори оянда кӯшиш мекунем ки пешкаши шумо кунем ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Дастгириро фаромӯш намекунем дӯсто. Курси имрӯза бошад 1000 рубл, 146 сомони тоҷикӣ. рафтем. Якум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A, соли барориш 1991, дар кузуфи седан, рангаш боша сурх, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш маълумоти бештар нависондагӣ нестай, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтесай 13000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 88000 рубл. барномаи шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Дуюм мошини фурӯшӣ BMW 5 Series S, соли барориш 2004, дар кузуфи седан, рангаш боша сиёҳ, объем мотор боша D, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача механика. мошин состоянии зурай, мега соҳибаш мотор, коробкаш 100%. конкретни харидор боша савдо мешавад фақат дар пеши мошин. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтесай 6000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 409000 рубл. марҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшӣ Daiwa Nexi, соли барориш 1994, дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, балонош миёнай, моторуш созай, хадавояш 50/50, 9 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. мошина фақат мешинӣ ҳай мекунӣ. харидори айниқ боша мега бо савдо кардан мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархша боша гуфтесай 11500 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 78000 рубл. марҳама шахсони харидор рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшӣ VAZ-2107, соли барориш 2007, дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, объем мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензин, коробка передача механика. мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. краскаи раднои хиша гуфтай задагӣ пусидагӣ нестай. як крили пеш гуфтай камтар, краскаш хурдагиай тамом. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. срочно фурӯхта мешавад гуфтай. нархша боша гуфтестай 26000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 177000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. панҷум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla, соли барориш 2009, дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, объем мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мега соҳибаш 4 баллони нав дорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. нархша боша гуфтестай 85000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 579000 рубл. харидори аниқ боша мега савдо кардан мешавад. савдо фақат дар рӯи капоти мошин. марҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшӣ VAZ-2110, соли барориш 2004, дар кузуфи седан, рангаш боша кабуд, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад. моторш 1.6 гуфтай, ременташ кана намезана. коробкаша гуфтай нав задем, хадавоиш навай. срочно фурӯхта мешавад мошин гуфтай. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтесай
12700 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 86000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ Daewoo Lacetti соли барориш 2006 дар кузуфи седан, рангаш бошад серебристӣ, объем мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ягон дард надорад мега соҳибаш, мешини фақат ҳай мекунӣ. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа, нархша бошад гуфтеса 32000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 118000 рубл. харидори аниқ боша мега савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ ВАЗ-2110 соли барориш 2006 дар кузуфи седан, объем мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензини хӯли, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, гидравлика, санбуфер задагӣ ҳаста, кӯбкават кардагиай, мошин тайёрай, документош яксола ҳастай, балонош навай, хадавоишам навай гуфтай. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, нархша бошад гуфтесай 16000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 109000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайка фаромӯш намекунем дӯстон ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. нӯҳум мошини фурӯшӣ Honda Accord соли барориш 2007 дар кузуфи седан, рангаш бошад кабуд, объем мотор бошад 2, сӯзишворӣ бошад бензин, коробка передача автомат. мошин состояниш навай гуфтай, хадавоиш навай, документош 7 моҳи дига ҳастай, задагӣ пусидагӣ надорад, кондитсионер кор мекунад, балонош навай, салонош тоза гуфтай. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша бошад гуфтесай 65000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 443000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ ГАЗ-3102 соли барориш 2002 дар кузуфи седан, рангаш бошад сафед, объем мотор бошад 1.8, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша бошад гуфтесай 14000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 95000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ёздаҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ-2110 соли барориш 2007 дар кузуфи седан, рангаш бошад сафед, объем мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мотор 1.6 инжекторай, рул гидравлик, кӯбкават кардагиай, хадавоиш 100%, ҳуҷҷатош то охири декабр ҳастай, фавран фурӯхта мешавад. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша бошад гуфтеса 17000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 115000 рубл. савдо фақат гуфта дар болои капоти мошин мешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшӣ Daewoo Nexus соли барориш 1995 дар кузуфи седан, рангаш бошад сафед, объем мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, нав хадавоиш кардагӣ муфтай, балонош навай, фавран фурӯхта мешавад. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша бошад гуфтеса 16000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 109000 рубл. харидори аниқ бошад савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. бародаро раҳмат ки навора бо диққат то охира тамошо кардем. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо ду се рӯз пас бародаро эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.